салом тамошобинони гиромӣ, хуш омадем ба канали мо. Ман микрофонро дастамда қапидам барои он ки берун боронай, треза кушодагӣ ва тақар шудестай. Рости гап, ман саҳар бозай ки видео умуман накардам, аллакай бегоҳӣ рӯз шудагӣ ҳастай. Майлеш, ман саҳар кати видео накардам барои он ки мехостам ки дар канали Арзанда як видео кунам ва баъд влога сар кунем, гӯем аллакай бегоҳи рӯзда. Рости гап, ман имрӯз нақшаҳои бисёр доштам. Амн нақшаҳои кӯҳна уборкая кардам гӯем ва мехостам имрӯз пеши хуштоманам равам, лекин бинен ки ҳаво чӣ хел шуд, берун борон беҳад ҳаво хунук шудагӣ ҳастай, ки ам хел хунук трезае кушодагӣ ҳастам. Ман беҳад хунукай лаббай кӯдако ай треза берун борона мо тамошо кунем гуфта шитян жемпир кати носки кати, ман низ ҳатто носки пӯшидам барои он ки хунук будам, беҳад ҳаво хунук. Нилуфар намемонад, фарёд кара истодай ҳозир. Ман инҷода сиёвуш, мана Нилуфара катагиша бинен. Инҷода сиёвуш, сиёвуш сухари дода шуд, сиёвушда беруна мехоҳам нишон додам. Тамом шуд, хезен ҷунуна хетезам. Сиёвуш фуромада не шумо аллакай. Беруна бинен чӣ хел борон. Исо сиёвуш, ман нишон чам баъд мерем. Ана михел берун борони майдаи хушрӯ. Илоҳим борон аку то саҳара борад, барои он ки борад ҳаво тоза мешавад, хушрӯ мешавад. Истем сиёвуш меғалтен ҳозир. Сиёвуш бинан намемона. Кани сиёвуш, мана сиёвуш. Истома. Мана ин кияй? Сиёвушай? Сиёвуш. Сиёвуш, кани сиёвуш гӯшош ях кардиян. Гӯшошу лунҷош ях кардиян. Ай шумоям ях кадай? Нилушка бинан катагиша, сиёвуша бинан. Сиёвуш ях кардай. Ях кадай, сиёвуш ях кадай, кани сиёвуш. Мана сиёвуш Нилуфар тақ кадеса ки мана фуроремта. Тамошобинони гиромӣ, ман 5 дақиқа набудам. 5 дақиқа. Сиёвуш, чӣ гапай? Ман гуфтам чӯта оромӣ, тинҷӣ, овози сиёвуш нест. Аз сиёвуш инҷа хулиганӣ кардистай. ҳозир ман ҳама либосашо алиш карда будам. Ман мехоҳам камтар картошка пазам, аз пасудоя шуям баъд. Тамошобинони гиромӣ, ман картошка майда кардам ва рустикап картошкоя бинен чӣ хел даруни картошкам хел коричневӣ ва хелаша ман партофтам. Ина бинен чӣ хел намедонам ин барои чӣ хел бошад ягон, лекин ин хел тосидагӣ нест, ям хел сиёҳ. Баъд ман партофтам шуна хел бурида рустикап. Я хелош хай майдаи бадай намешад, ам хел мондам шуна, намедонам. Ман инҷа дега мондам, равған андозам ҳозир. Сиёвуш беҳад бетоқат шудагӣ ҳастай. Инҷа хикара истодай. Тамошобинони гиромӣ, ман имрӯз ҷурғот кардам. Бинен чӣ хел хуш шудагӣ ва қаймоқош ҳама хел аҷоиб буд. Картошка низ тайёр шуд. Ман эфир кардам, ҳам эфирда суҳбат кардем, ҳам картошка хӯрдам. Рости гап, эфир беҳад нағз гузашт, ҳам хел хушрӯ суҳбат кардем. Раҳмат шумода тамошобинони гиромӣ. Намедонам чӣ хел ҳама хел суҳбат кардем. Ҳама каса хела буд ки ҳама хел суҳбат кардагӣ набудем. Рости гап, тамошобинон ай 100 зиёд будан. Беҳад ман хурсанд шудам, вақт нағз гузашт гӯем. Беруна бинен чӣ хел вай чӣ мегӯяд, ман видео карда шудам, баъд берунам хел офтоби хушрӯ шудак биромад. Берун борон зад, тамом кард аллакай. Ана мехел тамошобинони гиромӣ.
اینجا دسترخوان پرتفتگی کودکان نمیشینن پیش دسترخوان ده اومدن گرفتن رفتن هم خیلی احوال برای که تلویزر هست اینجا ده تلویزر نیست نیلوفر نمیشینن همین قدر میگم که اینجا ده شته همینجا ده خرید نه من همونجا میرم لیکن بسیار وقت جنگ میکنم شد میگم که تو که پیش دسترخوان ده همینجا ده شته خرید اونجا نرود تماشا بینانی گرامی ولی ساعت حتی نمیدونم 8 نشده نیلوفر بیدن اینجا چه خیلی خوابش برده امروزی ابیتی خواب نرفته بود برای می خوابش برده سیاوش هم بسیار انجخی کرده بر وقت خیسته بود خیلی ساعتی 4 بود یا کسین بود بیدار شده بود خواب رفته خوابوندم شد خیلی گفتم مالش خوراود نکی بر وقت حالی نمیدونم ساعت 8 شده نشده ساعت ندیدم من اینه بینن پشپ قالتیده بیرون نه بیرون بارون نیسته الان خیلی همه جا تاریک خیلی همه خیلی تماشا بیدن گرامی بیاین خیر خوش کنیم خیر تا دیدار آینده در پناه خدا باشین احتیاط کنین خودتون همه وقت خیر